тамошобинони азиз, чӣ гуна ки ваъда додум, хату хабарҳои навад танҳо шумо дар страничкаи Саида Раҷабова мебинед. имрӯз мо бо як ва директорҳои командамон тасмим гирифтем ки барои духтаракое ки дар командаи мо тоза пайваст мешаванд, ё ки пайваст шудана ҳоли ягон бор заказ кардагӣ нестанд, директорский розыгрыши худмона эълон кунем. дар ин директорский розыгрыш мо чӣ мондагием? 10 та 500 рубла, 5 та 1000 рубла. Дальше айрӯи списка мехонам, барое ки ман успеҳ намекунам, ҳама ира азият кардан. 2 та пуртужу, 2 та тёрка, ультразвуковой аромадиффузер, авашарезка, набори духиҳо, измельчители ки пиёза моментально майда мекунад, сковородкаҳои калон, блендери электронӣ, 2 та чайник ва як гала каструлҳои калон. условияи директорский розыгрыши мо шахсоне ки аз ана ҳамин рӯз иборатанд 27 май то 1 июн 30 балл мекунанд, иштирокчӣ мешаванд. дар командаи мо регистратсия мешавен, дар рақамҳои рӯи экран буда менависен ва 30 балл мекунен. 30 балл ина ҳама када метавонад ва шумо иштирокчии директорский розыгрыши мо, ё ин ки занҳое ки дар командаи мо кор мекунен, шуморам тааллуқ дорад, новичокҳои худтонро мебиёрен, 30 балл мекунанд ва шумо иштирокчии директорский розыгрыш. барои ҳаматон барори кор омади иди қурбон ба ҳамаатон муборак бошад. ҳаматонро дӯст медорам.